аввалин устоди ман дар зиндагиям ҷон падар, тарбиятгар, ибратомӯз баҳри фарзандон падар, хушсурат, хушсират, ҳам сухандон нармгӯ, марди хандон, марди майдон, фахри ин даврон падар. бо писар чун хурдсол ҳар гоҳ панде медиҳад, доимо меҳрофарину доимо шодон падар. шодии фарзанд бошад равнақи хурсандиаш, лек омад мушкиле онро кунад осон падар. нақши одил, нақши фозил хислати волои ӯст, зин сабаб аз баҳри мо чун ҳайкали некон падар. дониёро орзуят бо падар иброз кун, бош 100 соли дигар ҳамроҳи фарзандон падар. осоиши умри мо шумоед, бар риштаи меҳри мо вафоед, дар ҳар нафасе шумо бо моед, дар дидаву дил ҳамеша ҷоед. худоро шукр мегӯем ки ҳастед аз бани одам, худоро шукр мегӯем барои ҳар нафас ҳардам, ба шукри неъмати парвардигори мунису ҳамдам, падарҷони азиз набинед ҳеҷ рӯзи ғам.